ҳикояи воқеӣ. ҳанӯз хеле ҷавон буд ки шавҳараш аз олам чашм мепӯшад. барои ба воя расонидани писари ягонааш хеле заҳмат кашида кор мекард. ягона орзуи модар ин буд ки ба касе муҳтоҷ нашуда писарашро хононаду ба воя бирасонад. ин орзуҳо рӯзҳоро паси сар мекарданд. зани ҷавон ва хеле зебо буд, аммо тамоми пешниҳодҳои издивоҷро рад мекард. танҳо мехост писарашро ба дасти ваҳшиҳо надиҳад. либосҳои дигаронро мешуст, тозагӣ мекард, аммо писарашро ба касе муҳтоҷ накард. писараш бояд мехонд, таҳсил мекард ва вақти боқимондаро бо ӯ мегузаронд, яъне модар ҳамин тавр орзу мекард. солҳо бо ин орзуҳо гузаштанд, солҳо бо ин орзу хотима ёфтанд. ниҳоят писарак илм омӯхту ҳуқуқшинос шуд. фаъолияти худро ба ҳайси судя оғоз кард. модар аз хурсандӣ ба замину осмон намеғунҷид. навбат ба он расида буд ки духтари сазовореро ёфта бо писараш хонадор бикунад. вай духтареро маҳз ҳамон тавре ки мехост пайдо кард. сураташро медиду, сираташро на. келиншавандаашро мисли фарзандаш дӯст медошт. ҳарче мехост зудтар тӯй барпо шавад. гӯё модар худаш издивоҷ мекарда бошад. ӯ мехост ҳарчи зудтар ба хонаи навашон кӯчанд ва наберагонро дӯст бидораду гузашта ба ӯ хотираи ширин боқӣ бимонад. бо рӯзи тӯй 1 моҳ монда буд. домод арӯзшавандаашро гирифта ба хонаи нав кӯчида, ҷои ашёҳоро танзим карда ва андозагирӣ кардан мехоҳад. ҳамон тавр ашёҳоро ҷобаҷо карда тасвири зеборо ба даст меоранд. дар ин ҳол келин ба шавҳаршандааш гуфт: ҷаҳонгир, ин хеле зебо шуд, аммо ин қутӯи партовро ба куҷо мегузоред? инҷоро хеле бодиққат гӯш кунед. қутии партов. ҷавон ҳайрон шуд ва бо овози ҳайратзада: оё дар ин хонаи калон ҷое ёфта намешавад ки қутии партовро бимонӣ мегӯяд? онро ба он кунҷи хона бимон. на, гуфт келин. дар дегдонхона мон. он ҷо барои ин мувофиқат намекунад, гуфт. хай, ҷое ёфт намешавад то ин ки қутии партовро бимонӣ, гуфт. ман инро намегӯям, азизам, модаратро мегӯям, гуфт келин. суханҳое ки аз даҳони духтари ҷавон баромаданд ба қалби ин ҷавон ворид шуда мағзи сари ӯро аз кор монда буд. тамому буду набудаш, модараш тоҷи сарашро ки арӯзшавандааш ин хел гуфта буд, ӯ хеле ғазабнок шуда буд. яъне арӯзшавандааш модари ҷони ӯро қутии партов гуфта буд. ӯ ҳеҷ чиз нагуфт ва ҳангоми баргаштан ба назди модар аз чизе баҳс накард. модари бечора аз чизе хабардор набуда келиншавандаашро таъриф мекард. ҷавон бошад, бо алам танҳо табассум мекард. дар охир рӯзи тӯй фаро расид. тамоми омодагӣ ба охир расид. мошинҳо ба сӯи хонаи арӯс равон шуданд. толори тӯй ба лабрез пур шуд. тамоми даъватшудагон ба ҳаяҷон ба дидани издивоҷ омада буданд. корманди ақди нигоҳ пурсид: духтарам, оё шумо писари аҳмад ҷаҳонгирро ба шавҳарӣ қабул доред? арӯс бале дорам, гуфт. баъд аз ҷавон пурсид: писарам, ту Марҷона духтари Зайнабро ба занӣ қабул дорӣ? на, надорам, гуфт ҷаҳонгир. ин садоро ки вақте ки даъватшунагон шунавида буданд ба по хестанд. ҳама ба ҷаҳонгир менигарист ва касе изҳори ҳайратро аз чашмонаш дур карда наметавонист. корманди ақди никоҳ гуфт ва ҳайрон шуд: писарам, то имрӯз дар куҷо будӣ? ҷаноб, падари ман дар синни ҷавонӣ маро тарк карду ин дунёро падруд, гуфт. модарам дар берун заҳмат кашида кор мекард. ҷавониашро барои ман сарф кард. мубориза бар зидди ҳаёт бурд, то ки ман муҳтоҷи касе нашавам. намепӯшид, ба ман пӯшонд. нахӯрд, ба ман дод. ӯ маро хононду ба воя расонд. одам шудам. ин арӯсе ки назди ман мебинӣ модари манро, модари ҷону дили манро, ҳастии манро ба як қутии партов баробар карду дар хона ҷое барои ӯ наёфт. ӯ модари манро дар хона намехоҳад. шахсе ки ба модари ман чунин рафтор ва сухан мегӯяд, дар бари ман ҷой барои ӯ пайдо нест.
агар бошад шахсе ки модарашро ба қуттии партов баробар мекардаги марҳамат биёяд ин арӯсро бигирад. вай бархеста модарашро гирифту бо ҳайрат ва ашки чашм аз толор берун шуд. пас аз ин ҳодиса арӯс ба хонаи падар баргашт ва ҳатто пас аз 20 сол ҳам издивоҷ карда натавонист. дӯстони азиз, инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.